аксия калон дар реалфон. аксия то 1 ноябр 4 моделе ки харидорош бисёр буданд, ин моделҳоро боша барои шумо аксия кардем. Redmi Note 14 Pro 856 буд 18500 рубл, барои шумо 17500 рубл. Дига 14000 рубл не, A16 ра метавонед 6128 гаша ба нархи 12990 рубл харидорӣ кунед. Redmi A3 памяти 128 гаш нархиш буд 6500 рубл, барои шумо нархиш шид 5990 рубл. телефони арзони качестве мекуфтен. телефони Go 1 128 гаш дига 7500 рубл не, метавонед ки ба нархи 6490 рубл харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат. ай ҳозир занг зан ки дер намонӣ. адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. доставка боша ба тамоми шаҳр областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.